ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоотии хабарро бо пешниҳоди муҳимтарин рӯйдодҳои рӯз аз телевизиони Баҳористон манзуратон мегардонем. Дар студия Бахтиёри Фатоҳ, нахуст сархати барнома. беҳтар намудани омӯзиши илмҳои дақиқ дар муассисаҳои таълимии кишвар. роҳандозии озмуну маҳфилҳои зеҳнӣ дар миёни маҳфилчунии марказҳои омӯзишӣ. даври вилоятии олимпиадаи фаннӣ дар шаҳри Хоруғ ҷамъбаст гардид. шарҳи хабарҳо. нишасти матбуотии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон низ бо иштироки роҳбарият ва намояндагони раёсату шӯъбаҳо дар назди кормандони васоити ахбори оммаи кишвар баргузор гардид. зимни натиҷагирӣ аз фаъолияти вазорат масъулин ба саволҳои рӯзноманигорон ба таври мушаххас посух гардониданд. гузориш дар ин раванд. тавре дар нишасти хабарӣ масъулини вазорати маориф иттилоъ доданд, таҳсилоти томактабӣ яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи маориф маҳсуб ёфта аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам дастгирӣ меёбад. қабули санадҳои меъёрии ҳуқуқии марбут ба таҳсилоти томактабӣ аз он шаҳодат медиҳад, ки назорат ва расонидани ёрии методе ба субъектҳои раванди таълиму тарбияи томактабӣ рӯ ба беҳбудӣ овардааст. теъдоди муассисаҳои томактабӣ дар ҷумҳурӣ ба 696 адад ва шумораи тарбиятгарандагон ба 101,171 кӯдак расидааст, ки дар муқоиса ба соли гузашта 18 муассиса ва 4006 нафар кӯдак зиёд мебошад. айни замон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 26 муассисаи томактабӣ бо фарогирии 2073 кӯдак, дар вилояти Хатлон 159 муассисаи томактабӣ бо фарогирии 17419 кӯдак, дар вилояти Сӯғд 278 муассисаи томактабӣ бо фарогирии 42239 кӯдак, дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 83 муассисаи томактабӣ бо фарогирии 9207 кӯдак ва дар шаҳри Душанбе 150 муассисаи томактабӣ бо фарогирии 30232 кӯдак фаъолият менамояд. қайд гардид, ки таҳсилоти умумӣ яке аз зинаҳои хеле муҳим дар ташаккулёбии шахсияти наврасону кӯдакон маҳсуб меёбад, яъне фарогирии саводу дониш дар ҳамин синну сол сурат гирифта, раванди минбаъдаи ҳаёти кӯдак дар замони таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ муайяну муқаррар мегардад. соли таҳсили ҷорӣ теъдоди муассисаҳои таҳсилоти умумӣ 3940 адад, аз ҷумла муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ 310, муассисаҳои таҳсилоти умумии асосӣ 426 ва муассисаҳои миёнаи умумӣ 3204 ададро ташкил медиҳад. ҳамчунин дар ҷумҳурӣ 156 муассисаи типпи нав, яъне 75 гимназия ва 81 литсей фаъолият дорад. айни ҳол дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурӣ 2,195,619 нафар хонанда ба таҳсил фаро гирифта шудааст. тибқи маълумоти пешниҳод намудаи сарраёсат, раёсатҳо ва шӯъбаҳои маорифи ҷумҳурӣ дар анҷоми соли таҳсили 2020-2021 натиҷаи аз худкунии барномаҳои таълимӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурӣ ба 98,4% ва сифати таҳсилот ба 51,8% баробар гардидааст. масъулини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе баҳри ҷалби хонандагон ба омӯзиши фанҳои дақиқ тадбирҳои лозимаро ба роҳ монда, хонандагонро ба озмуну олимпиадаҳо омода намуда истоданд. таълимгоҳи мазкур таи солҳои соҳиби истиқлолӣ бунёд ёфта, дар он шароити мусоиди таълим муҳайё карда шудааст. ҳамкоронамон дар ин самт гузориш омода карданд. барои омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, риёзӣ ва дақиқ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе шароити мусоид барои толибилмон фароҳам оварда шудааст. хонандагон дар симхонаҳои фаннӣ аз омӯзгорони соҳибтахассус таълим гирифта фанҳои мазкурро ҳаматарафа меомӯзанд. маъмурият ва омӯзгорон саъю талош меварзанд, ки 20 солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, риёзӣ ва дақиқро дар сатҳи хуб ба роҳ монанд. айни замон дар таълимгоҳ 2293 нафар хонанда ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. Алиева Сабрина яке аз хонандаи фаъоли муассиса буда дар дарсҳо мунтазам иштирок мекунад. Номбурда муддати 2 сол аст, ки дар олимпиада аз фани физика ширкат меварзад ва нақша дорад, ки дар оянда низ дониши худро мукаммал карда дар озмуни олимпиадаҳои мухталиф иштирок намуда сазовори ҷои намоён гардад. ما خوانندگان کوشش می‌نماییم که در چنین شرایط‌های زمانوی یعنی تحصیل علم نموده تمام فن‌های دقیق را از خود نماییم. در المپیاد از فن فیزیک اشتراک کردم و تا دور نهایی رفتم، ولی در آنجا جای نگرفتم و کوشش می‌نمایم که از فن فیزیک تئوری خوب دیده در آینده اشتراک نموده سزاوار جای گردم.
ёдовар мешавем ки дар муассиса соатҳои дарсӣ тавассути тахтаҳои электронӣ гузаронида мешавад ки бо ин тарз гузаронидани дарсҳо боиси ҷалби бештари хонандагон ба омӯхтани илмҳои дақиқ мебошад. Бояд қайд кард ки таълимгоҳи мазкур дорои 16 синфхонаи фаннӣ буда ҳамаи онҳо бо асбобҳои айёнӣ муҷаҳҳаз мебошанд. Мавриди зикр аст ки дар ин муассиса 103 нафар омӯзгор хонандагони болаёқатро таълим дода онҳоро дар озмуни олимпиадаҳо роҳнамоӣ менамоянд. Зеро ҳамаи он дастовардҳои илмию техникӣ, рушди саноат ки инсонро иҳота кардааст, маҳз маҳсули тадқиқот ва натиҷаҳои илмии олимони соҳаи табиатшиносӣ, риёзӣ ва дақиқ мебошад. Мақсад аз эълон гардидани 20 солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, риёзӣ ва дақиқ ин пеш аз ҳама ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ба омӯзиши илмҳои дақиқ мебошад. имрӯзҳо дар муассисаҳои таълимии кишвар бо мақсади ҷалби таваҷҷӯҳи хонандагон ба илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ озмуну маҳфилҳои зеҳнӣ роҳандозӣ карда мешавад. Аз ҷумла дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 55-уми ноҳияи Шоҳмансӯри шаҳри Душанбе миёни хонандагон викторинаи зеҳнӣ ба роҳ мода шуд, ки дар он таълимгирандагон фаъолона ширкат варзиданд. Зайнураи Асрор ва Бовар Аюбӣ мавзӯъро пурра мекунанд. бахшида ба эълон гардидани солҳои 2020-2040 20-солаи рушди омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 55-уми ноҳияи Шоҳмансӯри шаҳри Душанбе викторинаи зеҳнӣ миёни таълимгирандагон доир шуд. Дар викторинаи мазкур хонандагони синфи 5-уми муассиса ба ду гурӯҳ ҷудо шуда аз фани математика миёни ҳам сабқати дониш намуданд. Бояд гуфт ки викторинаи зеҳнӣ аз 3 шарт саволу ҷавоб, зуд ба марра расидан ва ҳалли мисолу масъалаҳо иборат буд. Хонандагон дар ин сабқати зеҳнӣ фаъолона иштирок намуда аз иҷрои шартҳо ба хубӣ баромаданд. Бояд гуфт ки дар замони муосир бояд дар муассисаҳои таълимии кишвар ба омӯзиши фанҳои дақиқ аҳамияти аввалин дараҷа зоҳир карда шавад. Дар раванди дарс омӯзгорон тавонанд таваҷҷӯҳи хонандагонро ба омӯзиши фанҳои дақиқ ҷалб созанд ва моҳияти таълими ин фанҳоро ба онҳо омӯзонанд. Зеро донистани фанҳои дақиқ ва рӯй овардан ба он талаби замони муосир мебошад. барои ҷалби хонандагон ба фани математика яъне фани дақиқ мо ҳар намуд чорабиниҳо баргузор гардонида истодаем ки ҳадафи гузарондани чунин чорабиниҳо барои баланд бардоштани сатҳи дониши хонандагон мебошад. пас аз иҷрои шартҳои викторина аз тарафи ҳайати ҳакамон ки аз ҷониби омӯзгорони фанҳои дақиқи таълимгоҳ интихоб карда шуд, ба гурӯҳҳо баҳогузорӣ гардид. тибқи иттилои масъулин барои ҷалби хонандагон ба омӯзиши фанҳои дақиқ пайваста дар муассиса чунин тадбирҳои зеҳнӣ гузаронида мешавад. дар анҷоми тадбири мазкур аз ҷониби хонандагон барномаи фарҳангӣ иборат аз шеър, суруду тарона, рақс баҳри болидахотирии ҳозирин пешниҳод карда шуд. дар муассисаи давлатии маркази кӯдакон ва наврасони ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе бо мақсади сайқал додани савияи дониш ва ҳунармандии хонандагон пайваста озмунҳои мухталиф роҳандозӣ карда мешавад. ин навбат дар муассиса миёни хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияҳои пойтахт олимпиадаи технологияи меҳнат сурат гирифт. идомаи матлаб дар сюжети таҳия гардида. бо мақсади дарёфт ва рушди зеҳниву эҷодии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ҳавасмандгардонии фаъолияти мустақилонаи илмиву амалӣ ва санҷиши онҳо бори аввал дар маркази кӯдакону наврасони ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо ибтикори Сараёсати маорифи шаҳри Душанбе олимпиада бо иштироки хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе баргузор гардид. ин сабқа дар доираи фани технологияи меҳнат барои боз ҳам бедор намудани ҳисси зебоипарастӣ, тарғиби ҳунарҳои мардумӣ ва дар ин замина мусоидат намудан дар касб интихобкунии насли наврас ба роҳ монда шудааст. олимпиадаи мазкур барои хонандагони синфҳои аз 5 то 10 буда, дар он аз ҳар як ноҳия як даста иборат аз 12 нафар, 6 духтар ва 6 писар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ иштирок намуда, дар риштаи интихоб намудаашон малакаи худро назди ҳайати ҳакамон нишон медиҳанд. дар олимпиада хонандагон аз қабили ҳунарҳои дузандагӣ, пазандагӣ ва дигар бахшҳо маҳорати худро нишон доданд. طبق نقشه‌بندی سراستی معرفی شهر دوشنبه و در همبستگی با شعبه معرفی ناحیه اسماعیل سامانی و با مؤسسه دولتی مرکز ایجادی کودکان و نوسان ناحیه اسماعیل سامانی المپیادای مذکور
гузаронида мешавад ки ғолиб аз даври ноҳиявӣ ба даври шаҳрӣ роҳ меёбад ва дар навбати худ ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ ёфта соҳиби ҷойҳои намоён мегардад. толибилмон бо як завқи баланд ва масъулияти зиёда ба олимпиада равона гардиданд ва онҳо аз ҳунарҳои номбаргардида тамоми шартҳоро ба пуррагӣ иҷро намуданд ва аз ҷониби доварон баҳогузорӣ карда шуданд. мавриди зикр аст ки олимпиада давоми 2 рӯз идома ёфта дастаи ғолиб аз рӯи натиҷаҳои ниҳоии холҳо муайян карда мешаванд. ҳамзамон ғолибон бо ифтихорномаву сипосномаҳо сарфароз гардонида мешаванд. воқеан меҳнат асоси зиндагӣ, вазифаи муқаддаси инсон, қадру қимати ҳар фард ва рукни муҳимтарини рушди камоли шахсият аст. таҳкурсии таълиму тарбияи меҳнатии насли наврас ва баланд бардоштани шавқу завқи онҳо нисбат ба омӯзиши касбу ҳунар асосан дар муассиса тавассути фани технологияи меҳнат гузошта мешавад. бинобар ин масъулини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ вазифа доранд ки кӯдакону наврасонро ба интихоби дурусти касбу ҳунар дар оянда омода сохта ва алоқамандии меҳнати ақлӣ ва ҷисмонии онҳоро дар ҳамоҳангӣ бо ҷомеаи демократӣ таъмин намоянд. чун дар кишвари мо фасли сармо ҳукмрон аст, дар ин мавсим бемориҳои сироатӣ зиёдтар хуруҷ мекунанд. дар ин айём ҳар як масъулини муассисаҳои таълимиро мебояд ҷиҳати таъмини воситаҳои гармидиҳӣ дар муассисаҳо тамоми тадбирҳои лозимаро андешанд, зеро дар сурати бепарвогии масъулин метавонад хонандагони зиёде гирифтори бемориҳои гуногуни сироатӣ гарданд. гузориши навбатӣ пайгири ҳамин мавзӯъ. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба масъалаи таълиму тарбияи насли наврас диққати ҷиддӣ зоҳир намуда, тамоми шароиту имкониятҳои зарурии таълимиро баҳри ин қишри ҷомеа муҳайё намудааст. маҳз таваҷҷӯҳи ҳамаҷонибаи ҳукумати мамлакат аст ки дар дурдастари ноҳияҳои кишвар аз ҷумла ноҳияи баландкӯҳи балҷувон як қатор муассисаҳои наву замонавӣ сохта ба истифода дода шудааст. яке аз ин муассисаҳо муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳия мебошад. муассисаи номбурда аз соли 2006 ин ҷониб фаъолият намуда, дар он 402 нафар хонанда дар 2 баст таҳсил менамоянд. бояд таъкид намуд ки ин муассиса муҷаҳҳаз бо шароитҳои муосири таълимӣ буда, беҳтарин имкониятҳои зарурии таълимӣ бари хонандагону омӯзгорони ноҳия фароҳам гардидааст. вале новобаста ба он ки дар ҳамаи синфхонаҳо таҷҳизоти барқии гармидиҳӣ таъмин аст, хонандагон дар синфхонаҳои сард дарс мехонанд. аз роҳбарияти муассиса сабаби дар хунуки дарс хондани хонандагон ва кор накардани воситаҳои гармидиҳиро пурсон шудем. мувофиқи гуфтаи роҳбари муассиса, ҳангоми кор кардани ин таҷҳизотҳои гармидиҳӣ маблағи истифодаи барқ зиёд мешавад. дар ҳоле ба гуфти хонандагон аз сабаби сардӣ ҳамсабақонашон бемор шудаанд ва нафарони зиёди онҳо дар дарсҳо ҳузур надоштанд. дар соати дарсӣ дар муассиса фақат дар 4 синф дарс мерафту халос. ҳангоми наворбардорӣ роҳбари муассиса аз суҳбат бо мо худдорӣ кард ва барои рӯйнавор омаданаш розигӣ надод. ба ин монанд муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳия буд. дар ин муассиса 260 нафар хонанда дар 2 баст таълим мегиранд ва аз сабаби сардӣ шумораи зиёди хонандагон дар дарсҳо ҳузур надоштанду сабаби сардии синфхонаҳоро аз бардошт накардани ноқилҳои барқӣ унвон кардаанд. ҳамзамон бо ин сабаб компютерҳо кор намекунанд. дар шӯъбаи маорифи ноҳия аз ин ҳол хабар доранду барои беҳбудии вазъ чорае намеандешанд. ҷой доштани камбудиҳоро дар камтаҷрибагии роҳбарони муассисаҳо арзёбӣ карданд. давоми ҳафтаи оянда обу ҳавошиносон ҳавои сарду серборишро пешгӯӣ карданд ва ҳоли хонандагони ноҳияи балҷувон чӣ гуна мешавад, вақт нишон хоҳад дод. даври вилоятии олимпиадаи фании мактабачагон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷамъбаст гардид. дар ин марҳила додталабони боистеъдод аз муассисаҳои таълимии ҳудуди вилоят ширкат варзида, аз рӯи 13 фани таълимӣ санҷиши дониш намуданд. дар натиҷа аз ҷониби ҳайати ҳакамон ғолибон муайян карда шуда ба даври ҷумҳуриявӣ рохат пайдо намуданд. тафсилоти бештар дар сужаи омоданамудаи ҳамкорони минтақавиямон. олимпиадаи фании мактаббачагон ки ҳамасола дар 4 давр миёни толибилмони муассисаҳои таълимии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор мегардад, хонандагони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ дар он ширкати фаъолона доранд. имсол низ марҳилаҳои аввали озмун дар ҳудуди вилоят гузаронида шуда, хонандагони беҳтарини шаҳру навоии вилоят барои роҳ ёфтан ба даври ниҳоии озмун бо ҳам рақобат намуданд. дар маросими ҷамъбасти озмун қайд гардид ки дар даври вилоятии олимпиадаи фанӣ 1735 нафар иштирокчӣ бо фарогирии 960 нафар хонандагон аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 365 нафар аз муассисаҳои типи нави вилоят ширкат варзида, 312 нафар ба даври ҷумҳуриявӣ рохат пайдо намуданд.
در المپیادهای جمهوریوی از فن زبان دولتی اشتراک کرده است. خوشبختانه سزاوار جای سوم گردیدم. در المپیاد از فن تاریخ اشتراک کرده جای سوم را گرفتم. من رو افتاده نیستم که جای سوم را گرفتم. در آینده من تیاری خوب دیده جای نمایان را میگیرم. من منتداریم را به معلمم دوران مقیم میرسانم که در طول همین ماه‌ها قطعی من تیاری میکرد. ریاست معارف ولایت برای آمادگی بیشتر جهت اشتراک در دور نهایی المپیاد آموزگاران را موظف نموده اظهار امیدواری کردند که خوانندگان با جایهای نمایان و مدال‌ها از سطح جمهوری به ولایت مختار کوهستان بدخشان خواهند برگشت. қасри фарҳанги ноҳияи дӯстии вилояти хатлон таи солҳои соҳиби истиқлолӣ бунёд гардида дар он барои омӯзиши санъати мусиқӣ шароити мусоид муҳайё карда шудааст. ин муассисаи фарҳангӣ аз 16 симхона иборат буда хонандагон аз рӯи 18 ихтисос ҳунар меомӯзанд. тибқи иттилоъ дар қасри фарҳанги ноҳияи дӯстӣ 9 шуъба амал карда дар он 166 нафар наврасону ҷавонон ба омӯзиши асбобҳои мусиқӣ, сарояндагиву навозандагӣ ва дигар самтҳо машғул ҳастанд. сужаи навбатӣ дар ин самт аз қасри фарҳанги ноҳияи дӯстии вилояти хатлон омода гардидааст. дар ноҳияи дӯстӣ имрӯз мактабҳои санъати бачагона амал мекунанд ки шогирдони зиёде дар ин даргоҳи илму фарҳанг машғули дарс ва касбомӯзӣ мебошанд. мактаб дорои 14 синфхона буда 13 нафар омӯзгорони ботаҷриба ба шогирдон аз рӯи ихтисосҳои дилхоҳашон дарс меомӯзанд. бинобар ба гуфти омӯзгорони ин макон назар ба солҳои қаблӣ шумораи дилбохтагонаш афзуда ҳоло теъдоди онҳо ба 166 нафар мерасад. бояд иброз дошт ки мактаби мазкур соли 1960 сохта шуда соли 2021 бошад таъмир гардида азнавсозӣ карда шуд. ман тӯли 3 сол мешавад ки дар ин мактаби санъати бачагонаи ноҳияи дӯстӣ таҳсил мекунам ва ман дар ин 3 сол дар чандин чорабиниҳои ноҳиявӣ ва озмунҳои тоҷикистон ватани азизи ман ва парвин иштирок намудаам. имрӯз дар ин ҷо аз рӯи ну шуъбаи рассомӣ, мусиқӣ, ҳунарҳои мардумии наврасон бо таълим фаро гирифта шуда бо завқи беандоза касб меомӯзанд. дар 5 шуъба ҳамзамон 18 ихтисоси амал менамоянд. овозхонӣ, кларнет, рубоб, доира, дутор, шашмақон, фалак, дузандагӣ, кандакорӣ аз қабили онҳоянд. омӯзгорони ин даргоҳ талош бар он доранд ки ба шогирдон нозукиҳои касбашонро омӯзонида онҳоро ҳамчун давомдиҳандагони санъати асили мардуми тоҷик ба воя расонанд. масъулини мактаби санъати бачагонаи ноҳияи дӯстӣ дар баробари дигар муассисаҳо ба ободу зебо кардани гирду атрофи бинои худ камар баста кӯшиш ва талош дорад то ба ҳусни бинои мактаб зеб бахшанд. бинандагони азиз, бо пешниҳоди ин матлаб барномаи иттилоъоти хабар ба анҷом расид. дигар барномаҳои ҷолибу диданиро метавонед аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tv.tg дастрас намоед.